Салом алейкум. Надеюсь, ҳама каса созен тенҷен. Бародаро, дар криптовалюта на танҳо бо роҳи трейдинг мешавад сум кор кардан. Дар криптовалюта бениҳоят роҳҳои зиёд аст, ки можно сум кор кардан. Ва видеои имрӯзада ман мехоҳам яке аз ҳамин роҳҳоро шумода нишон диҳам. Ва این ویدیو فکر میکنم особенно одамои новичокда бениҳоят полезняй. мо дани момент дар биржаи Binance главни меню мебиёем, раздели Launchpad медроем. дар инҷа ҳаст Launchpad ва Launchpool. темаи имрӯзаи мо именно нашод Launchpool мешава. чӣ хеле ки мебинем дар Launchpool мо дорем проекти Cyber ва проекти Sei. ҳамин ду проект данный момент активнян ва ҳар як проекте ки дар инҷа меояд 30 рӯз вақт метиҳанд, ки дар 30 рӯз ҳамира фармит кунем. ва чӣ хел мо метавонем фармит кардан? барои фармит кардан мо дар корай или монеткаи FDUSD или TUSD или монеткаи худи биржаи Binance BNB. ма ҳама вақт ба BNB фармит мекунам, барои ки ма дар BNB маъқулай. ма BNB-ро барои далгасрок қапидагиам. бароям чем просто так дар баланси ма дар кошелёки ма хов рава, ма лучше дар ҳамхали пуло стейкат мекунам ва бе пул ай ҳами проекто монета мегирам. яъне вақте ки ма BNB ма стейкат мекунам, айма ягон комиссия намегиранд, процент намегиранд. монеткаи ман на кам меша, на зиёд меша BNB-ои ма. агар ма 5 BNB стейкат кунам, баъди 10 рӯз или баъди 30 рӯз обратно ҳамун 5 BNB ма мегирам ва болои ай ҳами проекти допустим Sei ма монетка мегирам. или агар дар Cyber монам, ай ҳами Cyber монеткаи бе пул мегирам. ва Launchpool в основном барои чӣ мешаванд? ҳами проекти Cyber мехоҳад биржа буброя. например қати биржаи Binance маслиҳат мекунанд, мегӯянд мо ина 3 миллион монетка бе пул шумода метиҳем, гирен мардум дар раздача кунен, ранги реклама бигем худшона мекунанд. и халявни суммай. но барои и халявни сумма кор кардан естественно мо бояд или BNB дошта бошем, или TUSD, или FDUSD. так чӣ хел можно ҳамин халявни суммаро гирифтан монетара? медроем добавить активы. инҷа ҳаст стейкинг. чӣ хеле ки мебинем ма 7/1044 монеткаи BNB дорум. доступнай. выбрать все. меҷиқем стейкинг. все, уже фарминги ма кор дадромад. ма баъди 18 минут монетка мегирам, монеткаи Sei. данный момент в течение 3 соат ба фикрам или 2,5 соат ма 1/38 монеткаи Sei уже гирифтам бе пул. ва нархаш пока маълум нестай, так как монетка оли биржада баромадагӣ нестай. ҳамин намуди пулода агар шумо BNB дошта бошен, иштирок кунен, бе ягон риск, бе ягон трейд шумо метавонед монетка ҷамъ кунен. ва вақте ки ай ҳами проектҳо шумо монета мегирен, шумо метавонед фурӯшенша бо BNB харен, BNB-ои худтона зиёд кунен, чтобы Launchpool-ои ояндада зиёдтар BNB қати дроен. и вақте ки BNB шумо зиёд боша, ҳам қадар награда шумо зиёд мегирен. ҳастанд одамое ки например 200, 300 BNB, 400 BNB доранд ва вақте ки стейкинг мекунанд, бениҳоят наградои калон мегиранд. баъд ҳамин наградошона мегиранд, мефурӯшанд, бигем ай воздух сум мекунанд. ҳамин буд яке ай роҳҳои сумкоркунӣ дар криптовалюта. агар информатсия барои шумо полезни буд, маъқул шуд, нависен дар комментария. агар шумо дар Launchpad-шам интересни боша,
нависен. Ман метавонам видеои оянда нашод лаунчпадам фаҳмонам чӣ хел системаи лаунчпад кор мекунад. Зинда боша бародаро дар панои Аллоҳ.